дар вилояти амбори ироқ бархӯрдҳои нерӯҳои мусаллаҳ бо силоҳбадастон идома дорад постгоҳҳои тарафҳои даргир дар шаҳри фалуҷа ва шаҳри рамодӣ мушоҳида шудаанд ибтидои соли равон гурӯҳи марбут ба созмони алқоида баъзе гӯшаҳои ин устони ғарбии ироқро таҳти тасарруф даровард дар ҷангҳои ахир ки баъди ишғоли шаҳрҳои ёдшуда ба вуқуқ пайваст садҳо нафар ба ҳалокат расидаанд мақомоти покистон масъулони бомбгузорӣ дар яке аз марказҳои мазҳабии шаҳри пешоваро ки ҳаёти ҳаш нафарро азбайн бурда камаш паҷо каси дигарро маҷрӯҳ кард ҷустуҷӯ доранд гурӯҳи толибон иттиҳоми дастдоштан дар ин ҳамларо рад кардааст шд январ маркази гурӯҳи ҷамоаи таблиғ мавриди ҳамла қарор гирифт аъзои ҷамоаи таблиғ роҳпаймоӣ карда аз мақомот хостаанд бар зидди ифротгароҳо иқдом кунанд дар шаҳри бокӯи озарбойҷон муҳокимаи парвандаи собиқ вазири беҳдошти ин кишвар али инсонов оғоз ёфт инсонов ки бо ҷурми хилофкории молӣ ба муддати як сол аз озодӣ маҳрум шудааст бо истифода аз ин муҳокима иброз дошт ки вазири адлия фикрат маъмедов шиканҷаи ӯро иҷоза додааст соли гузашта додгоҳи аврупои ҳуқуқи башар ҳукм баровард ки дар зиндон инсонов ба бадрафторӣ мувоҷеҳ шуда мақомоти озарбойҷон бояд ба ӯ дҳазор евро ҷуброн супоранд ва қазияашро бозбинӣ кунанд در قرغیزستان مفاتشان تحقیق سختور در یکی از بزرگهای ولایت اوش را تحقیق میکنند بر اثر سختور در بزرگ ناحیه عربان کس جراحت نبرداشته است ولی مال و کالای زیاد به کمی آتش رفت تا حال معلوم نیست که سبب سختور چی بوده است در دوام سه ماه اخیر این سومین سختور در بزرگ عربان است